дар оғози чорабини сармутахассиси раёсати хадамоти зидди инҳисори назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Суннатулло Давлатов ба толибилмон бобати ҳуқуқу уҳдадориҳои истеъмолкунанда ҳарф зада гуфт, ки донистани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шарту зарур мебошад. ҳангоми интихоби мол мо харид мекунем, чӣ хӯрока харид кунем, чӣ либоса харид мекунем, дар ҳама ҳолат бояд нишони молу тартиби муҳулати ва ҳамаша бояд мо фаҳмда тияд. Ки фаҳмда метияд? иҷрокунанда, фурӯшандаи мағоза. Ба ғайри мо қонуни бисёр қонуни моҳияти васеъ дорад ба хотири он ки на танҳо дар мисол соҳаи мисол савдою тиҷорат, балки мисол дар соҳаи коммуналӣ, ҳангоми мисол соҳаи об аст, барқ аст, газ аст, ҳангоме ки ба шумо мисол соати муайян барқ дода мешавад ё ки аз берун қарарда нархи муайян агар арзиши нерӯи барқ ё обро зиёд гиранд, шумо метавонед ки ҳуқуқ доред ки ба мақомоти вақоатдор аз он ҷумла ба ходимони интихобӣ муроҷиат намоед. Комилҷон Каримов, сармутахассиси сарраёсати хадамоти назорати давлатии тандурустӣ дар вилояти Суғд сухан карда гуфт, ки харидани маҳсулот маҷбурӣ нест. Ҳар як нафар метавонад маҳсулоти аз ҷиҳати санитарӣ тоза ва ҷавобгӯи стандартро харидорӣ намояд. Вақти харидорӣ ҳуқуқ дорад, ки аз фурӯшанда ҳуҷҷатҳои сифати маҳсулотро талаб кунад. Ӯ афзуд, ки тӯли чанд соли охир агарчи дарёфти маҳсулоти муҳлати истеъмолаш гузашта кам ба қайд гирифта шуда бошад ҳам, лекин вайрон будани таркиби маҳсулоти хӯрока зиёд дида мешавад. Ҳангоми ба чунин ҳодисаҳо рӯбарӯ шудан харидорон метавонанд аз ҳуқуқҳое, ки ба онҳо дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон омадааст, истифода намоянд. Мафсуф дар баромадаш қайд намуд, ки аз рӯи муносибатҳои дағалонаи кормандони соҳаи тиб истеъмолкунандагон шикоятҳои зиёд доранд ва дар ин бора зиёд ба онҳо арзу шикоятҳо ворид шудааст. бисёр телефон мешавад, бисёр зангҳои телефонӣ муроҷиати шаҳрвандӣ тариқи хатӣ мо дида мебарем. давоми 3 рӯз мо ҷавобаш медиҳем нисбати ин шаҳрванд ё нисбати он шахсе ки ба ҳамин падидаи номатуб роҳ гузошт чӣ чораҷӯӣ шуд, чӣ корҳо иҷро шуд. Сипас Зариф Раҳимов, сармутахассиси маркази Тоҷик Стандарт дар вилояти Суғд суханронӣ намуда аз ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон бо мисолҳо ҳарф зад. бозпасдоргу 14 рӯзбе муҳлати ва ивези маҳсулоти пастсифат ё ки ягон сифаташ шумо маъқул набошад, бо як дига ҷиҳатишам ҳаст ки мисол падару модарони шумо хона мепӯшанд, ягон чиз маҳсулот ягон ҷо харидорӣ мекунанд дар корхонаи истеҳсолӣ, мисол дару терезами, шкафми, мебелми, ҳар як маҳсулот ба муҳлати кафолати шаҳрӣ, мисол эдистоми 2 сол, 3 сол ҳаст, баъзе мағоза ё корхонаи истеҳсолӣ ба муҳлати кафолатӣ метиҳад. имрӯз мо якте намихел ариза фуромад ки аризи шикоятӣ як кас хонаш дар рӯи байни ҳуҷравии ҳайку чӯбин 1 сол 8 маҳ гузаштагӣ будааст ва дар шиновандагӣ баъди 1 сол 8 маҳ мо ариза навист ки дарон мобайнаш тарқӣ шуд ё размераш дига шуд гуфте 1 сол 8 маҳ шудагӣ кору мо аз дига дида биромадем, ҳамун цеха ёфтем, номайндошо ёфтем ва рафтем дароша аз дига канде аз дига нав када дод. агар қонуни ҳимояи истеъмолкунандагон як гифта на спонтон ага ҷанди бисёр ҳимоя барои худотон бисёр. агар падару модаратон надонанд мумкин шумо фаҳмида ёрдам дода гуфта метавонед. дар охир Машҳура Узбекова, мутахассиси пешбари раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ дар вилояти Суғд чанд ҳолати муроҷиати шаҳрвандонро бобати вайрон шудани ҳуқуқҳои истеъмолкунандагон бо мисолҳо пеш овард. як рӯз ба мо муроҷиат омад ки як зан куртаи занона мехарад аз бозор ва мехаранд ҳамунҷа саросима мепӯшад, чӣ мекунад, ба хонаш мебиёду аз дигар пӯшида бинад ки як тарафи остинаш масалан кӯтоҳ нисбати дигар тарафаш вай чӣ када намедонад. ҳамин раво дар бораи раёсати хадамоти зидди инҳисорӣ дар вилояти Суғд фаҳмида истода ба мо муроҷиат мекунад ки ҳамина ман чӣ кор кунам, чӣ хел масалан ман ё маблағаш барои баргардонидан ё ки иваз намудан ба мо кӯмак расонидам. дар ҳамин ҳолат мо якҷоя ҳамун зане ки ҳамин харидорӣ кард ҳамин куртаро ба ҳамун мағоза равонид шудем, рафтем ва мағоза ки ҳамсоҳбат шудем, ҳамун соҳибкоре ки ба ҳамун фурӯхтааст ҳамун молро. вай гуфт ки ман ина маҷбур кардагӣ набудам, дар назди ман пӯшид, дид, якчанд маротиба маслиҳат кард, ёнаш ба дугонааш буд, чува ҳамин ҷанда ягон чи гад назда рафту
хонаш бирафта ҳамин ба мушоҳида расид, ҳамина дарёфт ки ҳамин хеле нуқсон дорад. хай моям фаҳмондем ки мафҳуми моддаи 18 қонун дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда ҳамин мебошад ки дар ҳолати ба фурӯш мондани моли нуқсондор дар муҳлати 14 рӯз истеъмолкунанда харидор гӯё ки метавонад бе ягон маъмуният баргардонад вай моли нуқсондорро. ин гуна вохӯрӣ дар литсеи рақами 1 шаҳри Саравшан низ гузаронида шуда ба хонандагон бобати қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон мутахассисони маркази стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдо, Сараясоти хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар вилояти Суғд ҳарф зада ба саволҳои хонандагон ҷавобҳои мушаххас доданд. Сипас устодон ва толибилмон андешаҳои худро бобати вохӯрӣ сухан ронда бардошти худро чунин баён намуданд. ҳангоми хариди маводи озуқаворӣ, ҳангоми харидани маводҳои техникӣ, ҳангоми муроҷиат ба пизишкони дандон ва дигарон ва сартарошхона дигар ҷо бояд ҳаққу ҳуқуқи худро донанд. вақте ки медонанд хатобӣ кам мешавад, сирояткунии бемориҳо кам мешавад ва хеле хуб қайд карда шуд ки агар дар онҳо ягон муаммое пайдо шавад, онҳо метавонанд бо телефонҳои боварӣ ки дар ин ҷо гуфтанд ва мо навишта гирифтем бо воситаи он яъне хабар расонанд. ҳамин гуна семинар машвуратҳо бисёртар шуда истоду ва мо ҳуқуқҳои худамонро донем. баъд аз ин ман фаҳмидам ки мо ҳуқуқи худро дорем ва бе ягон мемоният метавонем барои он ки мо маҳсулоти бесифатро гирифтаем ба мақомотҳои қонунгузор ва ба он ҷое ки ба ин масъалаҳо корбар мекунанд ба онҳо муроҷиат намуда ҳуқуқҳои худро талаб намоем аз болои онҳое ки сифатро ниҳоят накард лекин нархро баланд бароштанд аз болои онҳо шикоят карда ҳуқуқи худро талаб намоем. санаи 15 март рӯзи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда аст. дар доираи ин сана дар миқёси вилоят аз ҷониби ин ниҳодҳо тибқи нақши чорабиниҳо чунин вохӯриҳо ҷамъомадҳо пешбинӣ шудааст ки ҳамаи онҳо барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон мусоидат мекунад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар аз шаҳри Саравшан барои барномаи иттилоъоти хабар.